салом алейкум дӯстони азиз, созаи назин саломатӣ хубай духтарако бори навинка омада ҷои исторадам қахшру двойка тройка то охири навора тамошо кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор. Инем пушдагишо набинен двойка чанд тарасветка брукушкати нархш чандай 250 сомон лёнай материалаш беҳад фасон размерошон стандартай духтарако ина бинен чӣ қадar расветкои хушрӯ дора аҷоиб хушрӯ мана расветкора бинен чӣ қадar расветкои фасон дора чӣ тавре гуфтум размеро стандартай мана то 54 тақрибан мешава то ҳамин 54 пуша шумо метавонед ки размер биёбед мана бинен духтаро чӣ қадar хушрӯчаане материалшта гап нест ҳатман биёен ина дидем брукша паплинакай брукуш кушоти хушрӯ қафасонаи брукуш мана духтарако кирташам фасонай брукушам фасонай баъд ина дарозакай хоҳен рименча мебанден хоҳен мисол рименча вай мекунен кушотак мемонен хулас беҳтарин вариант нархшам беҳтарин 250 сомонӣ анаи тройкай духтарако бинен чихи хушрӯ материалиам лёнай беҳад фасонак кофта дора брук дора баданамхе кардиган дора аҷоиб хушрӯ нархи чанд сомай ишам 250 сомон буда ира расветкоша бинен чихи хушрӯчаан аҷоиб фасонак тобистонда ба ҳазур мепушен духтаро лёнакан мана бинен чихи расветкош фасонай беҳтарин расветко бад ваёшон хушрӯай моделиш аҷоиботай материалшам ира охе духтаро чихи расветкошон фасонакане 6 фасонай 6 фасонай 250 сомон инаи боша чомниша я ақитон пушидагида чомни тараш мана ми расветко ҳамаш финаличе ҳастай духтарако хоҳем биёен ай пеш бинен хоҳен нависен и кардиганша шумо аз болои дига киртоям мепушен хоҳен двойкаша касе мисол двойкаи калта мепуша двойкаша хича тоқа мепушен беҳтарин моделай паплинакай лёнай сабукак мепушен дар тобистон духтаро ҳатман гирен ба духтарако инаи кирташам новинкае ази чанд та расветкаи ози дигар расветкошам нишон метиҳем 220 сомонда метиҳан бинен чихе фасонак чанд та расветкаи хушрӯ марамат сабукакая материалш ина белимандояй ира бинен стили новинка ино стандартан то 54 тақрибан размер туғри мегирад марамад ин агар дар кортон боша расветкош ҳастай ба ҳазур биёен ай пеш хитон бо як маротиба бинен баъд метавонен харидорӣ кунен ира бинен охири чихи хушрӯчаан стилошон аҷоиботай инаму дора мепурсам бисёриё ина стора борои новинкатон овардай духтаро биёен беҳад стилои фасони хушрӯ ина тарзи кушодагиша диден хоҳен кушода мепушен мана ана ба духтарако киртоҳои арганза омадагия ина нигоҳ кунен чанд та расветка ҳастай барои ягонҷо рафтан бисёриё мепурсан инам хе стилоям ҳаст духтарако дар кор боша биёен стора бори новинка овардагия чанд сманино 280 то 250 сомона метиҳан ина марҳамат агар дар кортон боша духтарако биёен ина бинен чихе фасончаян чанд та расветка дора сабукака ина абаяшам будай абаяшам ҳамин нархая мана абаяшам ҳамин нархда метиҳан 250 сомонда иҷада бо болопушои фасон овардагия истора ози болопушошам нишон метиҳема чанд намуд моделои новинкаи дар ҳақиқат ҳам болопушош хушрӯай духтарако дар кор бошад ҳатман биёен нархошонам даст раса ина сангчадорора пурсида буден ина диден омадай пуштошонам ино санг дорад ина бор қафошам нишон тиҳед ира бинен чихи хушрӯан нархшон чанд будира 180 сомон нархшам нархи дастрасай ҳатман ҷои стора биёен духтаро иша бинен бо чихи моделакои фасон ина пуштош ҳамаш сангчадор и болопушора барои киртои паплин бисёр мегиранд дар тобистон ина биёен духтарако сабукаки хушрӯан ба стилакошон аҷоиботай диден ёшавами хелая нархошон ҳамаи ҳамино 180 сомониян беҳтарин вариантора барои шумо овардагиян 180 сомонӣ ҳатман биёен ай пеш хитон бо бинен овари дору маъқултон мешава ина стилошам ҳастай мана инаиш бо модели скромни тарак бе сангча сангчаи кам ина бинен ишам бинен чихи хушрӯча ина аҷоибот ҳамаи ҳамин
180 сомон барои шумо духтарако беҳтарин бо лопушо. Ана ваям нишон тиен, ана мин моделоям хушруван. ҳам қас сабука кан духтарако ҳис намекуне ки мисол аз болои куртагон чи пуштагиен. ира бинен аҷоибот 180 сомон. ира светкашам ҳастай. ҳам сафед дора, ҳам сиё дора. Баъд тигр. Тигра бисёриё мепурсан. Ина бинен чанд модел тигр овардагиаст дора. 180 сомон. Ина кадо меша ки мегирен 180 сомони. Ай и боги хели рангошам омадая. Сафед, кабуд, сабз аз дигар рангошам нишон метиҳем. Бинен ино медонед ваяй металликай диден, намҷош металликай блеск дора. Хушрӯ метова. Мана размерошон ҳамаш ҳастай. духтаракои азиз, ина чӣ размере ки шумо дар корай пеши стора биёен, ина мехоҳ бо лопушои фасона метавонен ки харидорӣ кунен. ина ҳамаш бори новинка. ина иш бо чанд смайқа хушрӯайшам. ина 180 сомон. марҳамат. ия модели новинка барои шумо бо лопушои намхе фасон. тигра бинен, тигри бо дигар гил. Мана ина атласиам мепурсан, атласишам ҳастай. атласишам хушрӯ. ина ивайшам сафед ҳаст. риментиш сафедиш ҳастай. ина тигри ана ин модел ҳастай. хулас ҳамаш моделои новинка. инчунин духтарако стора барои шумо распродажа дора. боз дар ҳафти навор бо распродажаоша нишон метиҳем. аз уноям интихоб кунед. ана ба двойка кирта. кирта кати ай болош рубашка дора. ина 180 сомон шидиден двойкора хушрӯгишона. ина кадо меша мегирен 180 сомони духтарако. ҳатман пеши стора биёен. ина то 52 размер мешидай. чандта рангай аҳамиятен. ина киртои болора чанди карден? 150. ина и тараф ҳачи киртае ки мегирен 150 сомон. хушрӯай киртош аҷоиботай качествош. ана инорам 180 сомон кардан. бинен хе аҷоиботан. ҳам кирта дора диден, ҳам аз болош рубашка дора. двойкай фасон меиста. 180 сомон. ана баъд ҳаст ина ино. иёра чанд карден? ина ино 150 сомон. аз 48 то чандай? ай 48 то 58 размер ҳастай духтарако. ина нархи беҳтарин кати шумо да пешниҳод кардестиян биёен. 150 сомон. иша бобинен вариантои хушрӯ. дар ҳақиқат ҳам вариантошон хушрӯай. размерошон калон, калони фасонай. ина нархшон 150 сомон. ина и болора бинен охе чихе хушрӯчаане. кирто ҳамаш 150 сомони. бо паплинакоша намеген духтаро. паплинакошон да гап нест. качествоошон беҳтаринай. размеро ҳамаш ҳастай. чӣ размере ки шумо да дар корай марҳамат нависен. размеро ҳастай. این مدل‌ها رو هم 150 کردن. دیدین این مدل‌هاش هم خوشرو 150 سومون. انا ایپکوشون 250 سومونی. این اخی مدل‌های ایپک پرسیدن دخترکو. اینا ایپکوشون 250 سومونی کردگیان. اینا بیاین ایپش با ایپکوشون بینن. مانا چند تا مدل های؟ چند مدل فاسونی خوشرو 250 سومون. мана двойкора бинен духтаро. двойкои фасонак ина сабука ки хушрӯ рукошона бинен чихе кушоти фасонак. се та расветка дорад, лекин рӯзои наздик дигар расветкош мебиёя. 250 сомон. марамат касе дар корай ситорада нависен доставкатон кунан ё ки биёен айпеш бинен. материалаш ипекое ки ман авор мекунам духтаро. ҳамхелияи материалаш сабука ки хушрӯ. ана ба духтарако распродажа. инамҷа чизе ки мебинен 120 сомонӣ кардагиаи стора. марҳамат якта ба якта тамошо кунен. киртои хушрӯ бисёр дора. ҳамаша 120 сомон кардан биёен. касе доставка мехоҳад нависен доставкатон кунан. ина бинен чихе моделакои фасон. ина бино ҳамаш 120 сомон барои шумо духтарои азиз. ина бинен модело чихе фасонакан. ҳамаш моделои новинкаян. ина 120 сомон распродажа. бисёриё распродажа мепурсанд.
ҳозир стора распродажа дора духтарако омада аз фурсат истифода барен 120 сомонӣ анамихе картоша харидорӣ кунен. бинен модел чихе бисёрай ана ишаишта фасонай ишаишта фасонай ҳамаша ҳамихел беҳтарин нарх кати интихоб вай кадистай пешниҳод кадистай шумода духтаро ина бинен духтарако чихе моделако бисёран 120 сомонӣ ина ин моделшам хушрӯ интихоби хеле зиёд бо нархҳои дастрас. ҳатман омада хабар гирен нуқтаи савдои сторара боқе дар бозори Корвон иёрам бинен чихе хушрӯан дар бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор ина ин моделҳоям ҳамаш 120 сомонӣ шидагиян диден иҷа модел чӣ тавре гуфтум бисёрай ҳамаша 120 сомон кардагиян беҳтарин нархҳо манаи фасонам ҳамхе 120 сомон а иҷа будагиҳо чанд суман инаи двойкара бинен чихе хушрӯ 100 сомон марҳамат двойка хоҳен двойкаям ҳаст 100 сомон уҷада бо 50 сума туника ҳастай хулас ҳамаи чи доран бо нархҳои дастрас ҳатман пеши стора биёен. дӯстони азиз дар ин ҷо бошад пеш аз давом додани навор мехоҳам шуморо бо яке аз капсулаҳои шифобахш ки ҳоло ҳама кофтестая беҳад маъмулу машҳур шудагия дар тоҷикистон анамин намуд капсулаҳо ино аладания истеҳсоли куҷоян ино استحصالی عربستان سعودی می باشد تا ازبکستان упаковка می شود و ما از آنجا ترکستان آوردیم. هنگامی که من خودم از این کپسول ها استعمال کردم و شفا یافتم به همون خاطر مقصد داشتم که برای خلق تاجیک خودم از این محصولات آورده یعنی پیشنهاد کنم از همین بیماری‌هایی که عصبانیت فشار بلندی دردهای بغم درد پادرد یعنی به زوریاتی زیاده از 12 نمودی درد این شفا میبخشد باز شفا میبخشد و من میخواهم که از این کپسوله های ما به خیمیه هستند در ترکیبش یگان نمودی маҳсулоти гиёҳии духтарако дорои сертификати халал ина марҳамат касоне ки мехоҳанд аз анами капсулаҳои аладани харидорӣ кунанд марҳамат ма рақамҳои анамин хоҳарам мемонам метавонед ҳамроҳи хичон ҳамсӯҳбат шавен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен офисшон дар анамин ваяя тарафи аврангдай агар хоҳен биёен офисшон аз офисшон харидорӣ кунен хоҳен нависен доставкатон мекунанд ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран ина касоне доставка мехоҳанд ройгон از کدام شهر نوعی که باشن تماس گیرن ما در خدمت اینا ببینین تماشا بینا تحت نظارت میشوند هر یک 10 روزه ما اونها رو از احوالشون پرسان میشویم که اونها در کدام سطح قرار دارن از روزی که استعمال میکنن همین کپسول های ما رو یک کورس لیچنیش 3 بانچکا میشود یعنی میتوانید که در مدت 2 ماه از این کپسول ها استفاده کنند خیلی باز بسیارتر معلومات میدهند در رقم ما تماس گیرند با ما میفهمیم که آنها در مدت چند سال است به این بیماری دچار شدن مقصد ما از درد آنها پرسان میشیم و توصیه میدیم که انشالله در مدت کوتاه شفا میوان و محصولات ما با صفت بلند است مزه داریم که برای آدمایی که بسیارتر یعنی تنقیصی میکشن از بیرون رفتن یعنی میتونن که از این مزه ما استفاده برن از همون بیماری شفای و خیلی مزه چای نزدیک بینین خوبتر میشه که دربارش با اینا دوستانی عزیز شما میتوانید نویسین و شما میفهمونند که این مز برای چی برای کدام بیماری مزم کم یافته بسیاری میکوون اینا شما میتوانید از اینا پیدا کنید انامین نمود مزه برای معلومات بیشتر چی طوری گفتم برای کدام بیماری چون مراجعت کنین با میفهمونند تا نپره کرده
офисшон духтарако метавонед бо омада ҳамроҳи хучунам суҳбат шавед, бо дар бораи маҳсулотошон маълумоти бештара пайдо кунед. Анами духтарако ҷавобтон метиҳанд, ман рақамҳои ватсапа мемонам, ҷавоб метиҳанд, мефаҳмонанд ки барои кадом беморияй. баъд бо метавонед ки хитон ба як хулоса омада аз анамин капсулаҳо харидорӣ кунед.